Алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарони азиз, мо барои қории дин аз бор кушодем, суми 1 миллион ваъда кардем. Қории мо 12 миллион дам стоит ай, балки барои чести номуси мардум, номуси модари мо хеста гап зад, хича дар ҷои хатар дод. Азбаски ки Худованд ризқи қориро зиёд карда будааст, дар 12 соат пул 1 850 000 шуд. Бародарони азиз, ина қорӣ худаш, ина видео, ина сум. Сума дар дасти қорӣ метаҳем, ки қорӣ бидонад, ки 1 850 000-ра гирифт. Аллоҳ ҳамаи шуморо баракат да ба ин хайрҳои кардагитон. Қорӣ, дар ҳаққи ҳама бародаро дуо ки. Ина сум, ина сума дар пешиш мондем. Биё, қорӣ, дар ҳаққи мардум дуо ки ҳамин кори хайр кардам. Пуле ки шумо додаин, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول Камтар овоз баланд мепеш. Худованд шуморо, касоне ки дар инҷа самша гузошта, Парвардигори захирот аз захироти қиёмат кунад. Омин. Яке аз боғҳои биҳишт, аз ҷамолуш, аз шафоати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пирӯзтон бигардад. Дар дунё ва охират Худованд нусрат, иззат. Бозам Худованд ҳар моле ки дар додем дар роҳи Худо, онҳоро боз 100 000 бор, миллион додем, аз миллион миллиард Худои дар хазина садҳоро аз хазинаи раҳматаш насиб рӯзитон бигардад. Омин. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وسلم. Омин.